дуруд бинандаҳои азиз, шуморо ба тамошои барномаи навбати интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз тими мину дар меҳмони мо қарор доранд. умедворам ки бо ҳайати ин тим ошно ҳастем ва хоб як бозии хубро ба намоиш хоҳанд гузошт. қаблан ба муаллифони саволҳо изҳори сипос мекунам ва шумо почтаи моро дар экранҳои худ мебинед. метавонед саволҳои худро бо тартиби муайяне ки инҷо ҳастанд барои мо бифиристем. хуб, мо ҳоло шуморо бо аъзоини ин тим ошно мекунем ва пасон ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими мину имрӯз ширкат дорад капитани команда Рустам Азизӣ, Нуриддин Муминзода, Иршод Сулаймонӣ, Абдуҷалол Сафаров, Бобоҷон Юсуфҷонов ва Шералӣ Ризоён. бозӣ то ҳисоби 6 идома мекунад ва шумо ё иштирокчиён агар ба ҳисоби 6 расиден бозӣ қатъ мешавад. хуб, ва 1 дақиқа барои вақт барои фикр кардан пешниҳод мешавад. хуб, қоидаи аз ҳама асосии ин бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. мо шурӯъ мекунем. марҳамат, рақами саволи навбатиро маълум кунед. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тавре ки яке аз порталҳои шаҳрии яке аз шаҳрҳои Русия навиштааст, суръати ҳаракати он чиз дар оғози рӯз соати 7 субҳ каме зиёдтар аз 4 метр дар 1 дақиқа аст. қариби нимрӯзӣ ин суръат то ҳадди максимум мерасад, ҳудуди 5 метр дар 1 дақиқа ва шомгоҳӣ бошад ба ҳолати аввала бармегардад, яъне то 4 метр барои 1 дақиқа. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи суръати ҳаракати чӣ меравад? мо махсус шаҳрра нагуфтем. агар номи шаҳрра мегирифтем, шумо дарҳол мефаҳмидем ки ин кадом шаҳр аст ва суръати ҳаракати чӣ аст. марҳамат, фикр кунед. не, суръати ҳаракати он чиз мегӯяд дар саҳар ҳамин пробкаҳои чиз оҳиста ин тамбашавие пробка гап дар бораи пробка ҳама чизи фақат пробкао ҳаракати автомобил фақат дар бораи пробкао гап инҷо чунки ваё дар бораи пробка маълумот медиҳад. Трафикои чиз мегӯяд ки суръати ҳаракатш не Москва фарқ надорад куҷо, лекин мешад ин фақат субҳу нисфи рӯзу бегоҳ баъд ҳамаи не вохи ҳамаша фақат пробкаоша мехӯяд. дигар чизош мегӯяд чи небошад. чунки субҳ вақти корбарову чиз ҳама кор ё ин ки як чизи дигар аст. агар ин ҳаррӯза набошад, мисол вақти истироҳат рафтан шондан не хел метон бошад, лекин ҷо рӯзона гуфтаган 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ба ин савол худам кӯшиш мекардам ҷавоб диҳам, зеро андешаи худам буд ва агар нодуруст бошад масъулиятшам худам ба гардан гирам. бале, ба назари мо ин чиз ҳамун тамбашавии нақлиётӣ ё ки трафик ки чиз мегӯяд ҳамун аст, яъне субҳ вақти кор рафтан бисёр суст аст дар ҳамин тамбаҳо ва бегоҳ ҳам вақти аз кор рафтан. ба сурат Рустам, лекин 4 метр ин бисёр ё ки максимум 5 метр ин бисёр суръати паст аст. бубинед ки нимрӯзӣ мо дар шаҳр метавонем ки то 50-60 километр суръати мошина зиёд кунем. инҷа фақат сухан дар бораи охир чизҳои маъмулӣ намеравад, фақат дар бораи ҳамин тамбаҳо меравад. охир дар бораи тамбаҳо ин вариантест ки ман бояд қабул кунам. бале,
چی بو میتواند که میگویند صورت حرکتی کمتر داشته صبح به خاطر که مردم ولی پورا بیدار نشدند یعنی به همین خاطر صورت حرکت اون چیز سست‌تر است رستم به خاطر که مردم ولی خواب آلودند و امروزی که هوشیارترند صورت حرکت اون چیز تیزتر میشد اینا مخصوص کردن اونو خب شاید نباشد یا همین است یا باید اگر یا خب اگر ممکن گردش خون در رگ باشد گردش خون در رگ واقعا همون جوابایی که گروه شما فکر میکنید بسیار عجیب است خب گردش خون در وقتی که رگ کار میکنن زیادتر نه به فکر ما همون چی هست همون ترافیک است و از اون این یعنی تنباشای ماشین است بله خب اگر نادرست هم باشه مسئولیت ما بگردن این جواب قبول است و خوبیش همین است که اگر جوابتان نادرست هم باشد شما هیچ مجازات نمیشید از جانب دوستانتان و جز از بعض نگاه ها که طرفتان افکنده می شود حالی جوابتان نادرست است اینجا گپ درباره کنویر می رود завод تالیاتی و اگر می گفتم که سمارا خب می گفتم که وضع شما در حال می فهمیدین یعنی که همون کنویر با صورت آهسته‌تر حرکت میکنه وقتی مردم بیدارتر میشن این صورت کمک تیزتر است و شامگاهان بازم سست‌تر میشد саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол ин ҳолат дар люнебурги олмон буд хуб солҳои тахминан 1960 як радиостансияи ғайриқонунӣ пайдо мешавад ва яке аз муҳассилини гимназия онро ташкил карда буд хуб ва ҳар шом як маълумоти барои аксарият зарурро пешниҳод мекард ва дигаро ки дар доираи қабули мавҷи он радиостансия буданд ин маълумота барои худашон мегирифтанд шумо гӯед ки чӣ маълумотро ӯ пешниҳод ин радиостансия пешниҳод мекард яъне як ҳолатест ки фикр мекунам ҳамаи мо бо он ҳолат каму беш рӯбарӯ мешавем баъзеҳо ҳафтаи якчанд маротиба баъзеҳо ҳар рӯз маромад фикр кунед برای همون خواننده‌های همون شاید جواب‌های وظیفه خانگی نمیداد غیر قانونی بود که خیلی میگفت که ما سرانگراهی ها و جاها باید فلان درس خب این جدول درسی معلوم است این یگون الان نیاز به چی نیست не ягон чи рабт дорад ки махсусан ба ҳамун хонандагое ки дар ҳамун гимназия таҳсил мекарданд чи рабт дорад инҷо дохил як маълумот пеш як маълумоте ки масъалаи ферга гдр ин масъалаи ва граница аз гдр гирифтан ҳамаи мо ба он рӯбарӯ мешем мо ба он чӣ баробар мешем ба масъалаи фегер федер чунки ҳамин хонанда буданаш نه آخه درست اینه که جدول درسی آخه معلوم است همون بنویسید یک دقیقه وقت شما سپری شد مرامت سرداری دسته کی جواب میدهد جواب رو ارشاد سلیمانی میدهد مرامت ارشاد خب جناب راوی همین به دلیل اینکه در اینجا محک اساسی سوال همون خواننده هست خب و باز شام اعلان میکرد برای همون اودیتوری مخصوصی که همین رادیو داشت خب ما فکر میکنیم که
این خواننده همون گیمنازیا برای همون شریک درساش برای همون به اصطلاح همسینفونش چی را پیشنهاد؟ معلوماتی مربوط به درس چی معلوماتی مربوط به درس بسیار مهم بود برای آنها؟ جدول درس اعلان میکرد یا که نمیدونم خب که جدول درس دیگه در دیوارها و ویزان است. یا جوابهای نمیدونم امتحانات میگفت. خوب یعنی اون چی که گفتیم که ما هر بگاه با آن روبرو میشیم چی است این ارشاد؟ وظیفه خانگی را میگفت که نمیشه کار میشه. وظیفه خانگی را میگفت. خوب کی با فرزندو هر بگاه درس تیار میکند؟ جوابتان کاملا درست است. بعضی وقت کس میخواهد که واقعا هم یک میگونه منبع باشد که شما با آنجا زنگ بزنید بگذار زنگ ها پولکی باشند و جواب ها رو برای ما بگویند. بعضی وقت من شوخی ما گروه های واتساپ تشکیل کردیم برای این مسئله. بهترین کار کردین. ما رو هم امر کنید به این گروه. به خاطر اینکه من خیلی دیرتر فهمیدم که گیومتری، شیمیا، الگبرا برای چی بود در کار میشد است؟ برای آن که شما با فرزندانتون همین مشغولیت ها را انجام بدید. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба саволам аз бинандаи мо фиристоданд. инҷо гап дар бораи саҳифаи википедия меравад. хуб ки агар шумо бо фаронсавӣ номи як адиби русро бинависед, википедия барои шумо дар бораи як рақам низ маълумот пешниҳод мекунад, зеро номи он рақам ва номи ин адиб ба ҳам бисёр монанданд. гап дар бораи кадом адиб ва рақам меравад? یعنی اگر شما با زبان دیگری برای مثال با زبان فرانسوی در ویکیپدیا نام آن ادیب روس را بنویسید، این منبع برای شما یک معلومات رو درباره یک رقم پیشنهاد میکند. خب این کدام ادیب کدام رقم است؟ مرحمت. نیست بچه. فکر میکنم شما پیش از استفاده وقت جواب میدید؟ بله. مرحمت. جناب روی به این سوال شیرالی رضاییان جواب میدن. پاسخ به این سوال پی است، چون که این در علم‌های دقیق استفاده می شود برابر به 3 اسد 14 و نام آن ادیب روس که گفتیم هست، ما داریم با این نسب پی یگان ادیب روس فرانسوی یا ادیبی نمیدونم نامی ادیب روس با که پی باشد شاید یگان لقبش باشد. فرانسوی شاید یک دقیقه وقت استفاده می‌بریم. من شیرالی سوال این است که وقتی که در ویکی‌پدیا شما نام یک ادیب روس رو می‌نویسید، بله، برای شما معلومات رو درباره یک رقم هم می‌دهد این منبع. شما گویید که کدام نام ادیب روس و کدام رقم، یعنی چیزی هست که به هم دیگر بسیار نزدیکند، بسیار نزدیکند، نامی یا نسبی اون ادیب و کدام رقمی. مرحمت یک دقیقه وقت فکر کنید. مرحمت فکر کنید. نه تریتیک درست دیگه. نه برای فرانسوی ندونم محتم میشه. محتم نیوخه نشتن چیش میگه فرانسوی را. می فرانسوی ندونستن مو پی سریف ده پی سریف. پی سریف ده. پی چی است؟ با پی. این پی بودن معلوم است. کدوم ده بیروس؟ رقم میبروید. اگه چه شرط نیست که پی باشد، نه که دیگه چی هم شده. میتونه که اون سیکوفای نمیدونم نه خودت میکنه اون چیز بود باشه. نه گوش کنید بچه‌ها. مایه روسی که به فرانسوی نوشتیم. خیلی گوش کنید. از بزرگو گوش کنید. از بزرگو تالستوی. میگم که اوکی دسته است که اون اینو با خیلی نمود کوتاه نیست که برای رقم رنگی رقم گورکی بلاک همین پوشکین چه نمیشه پوشکین پوشکین پی
як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста, кӣ ҷавоб медиҳад? посух ба ин савол аз он ҷиҳат мушкил аст ки бояд мо транслитератсияи забони фаронсавӣ ба русиро донем. мутаассифона биёед ин тавр мекунем. шумо тасаввур кунед ки бо ҳамин ҳуруфи кириллӣ менависем ва ба ҳар сурат вариантҳоро пешниҳод мекунад ва ҳамон чизам дар миёни онҳо ҳаст. шояд ки дар сархати аввал набошад, вале дар сархатҳои дигар ҳаст. бо кириллӣ ҳам агар ки фикр кунем навишта бошем, чӣ метавонад бошад? Кадом рақамҳо? масалан талаффузи рақамҳоро шумо як бор бояд биёред ки чӣ гуна рақамҳо ҳастанд. барои мисол баъзеҳо фикр мекунанд ки биллиард ин фақат бозӣ аст, не? аммо ин як рақам низ ҳаст. хуб ҳамин гуна, яъне чизи бисёр сода. Менделееви, да? агар хуб аз оне ки варианти гуногунам ҳасту мо варианти авваларо فت یک نویسنده روس هست فت نمیدونم باید چند نوشته به فرانسوی ولی که فت هم هست از کتب шумо чаро фақат дар бораи фаронсавӣ фикр мекунед? نه اون روس هست ин адиби бале адиби рус лекин кадом همین پی گویم باید ҳамун варианти мо аз чизе ки аввал буд пи аст шояд ин варианта иваз намекунем. ягон нависанда бошад ки Хуб. Ин варианте ки шумо аввалам пешниҳод кардед ва ҳоли ҳамонро ҷонибдорӣ кардем, варианти дуруст набуд. агар ман гӯям ки гогол чӣ ба ёдтон меояд? گوگل бале, گوگل 10 дар дараҷаи گوگل 10 дар дараҷаи 100 аст ба фикрам, не Рустам? بله بله 10 дар дараҷаи 100. бале. بله بله گوگل хуб, биёем чизи бисёр сода ки камакак дертар ба ёдатон омад. Гогол ва Гугл. саволи рақами 7. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. баронес стаф, яъне акнун бланш стаф, нависандаи фаронсавӣ, агар хато накунам, нақл кардааст ки баъзеҳо дар хонаашон паррандаҳоеро нигоҳ медоштанд ки парҳои бисёр васеъу паҳну зебо доштанд. мисли кабутарҳо ва паррандаҳои дигар ки парҳои зебо ва калоне доштанд ва онҳо бо як мақсад ин паррандаҳоро истифода мебурданд. барои мисол вақте дар ҳавлӣ ва хона, дар намедонам долон, дар ҳавлӣ ҷамъ шудани меҳмонон, он паррандаҳо албатта ба парвоз меомаданд ва баъд чӣ мешуд? он паррандаҳоро маҳз ба ҳамин мақсад нигоҳ медоштанд. хуб, ҳатман бояд парҳои калонтару зеботаре медоштанд ва вақте ки меҳмонон дар рӯи ҳавлӣ ҷамъ мешуданд, ин паррандаҳо ба парвоз меомаданд ва баъд чӣ мешуд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. баронес бланш стаф кадом аср аст? این کوزی اصفهاش نیواز نمود کب بر پرنده من аку паррандаи параш калон истифодаи паташ дар шляпа در شلپ خوب است метавонад истифода шавад. نه درست هست اینجا برای وقتی چیز می‌استفاده مهمانان می‌کنن. به پرواز در می‌کنن، وقت مهمان یکم پرنده است. میکشودن و یا میدیدن انتخاب میکردن که پری کدامش خود برای عادت بود که در فرانسه حرام برای چیزهای خودشونه یعنی انتخاب شلپ می‌کردن کنن. به نمایش می‌گذاشتن که مثلا лекин ине ки масалан дар омадани Пари тавуш. ба хонаҳо парида меомаданд, ин
اینش کمک این دیگه. از تعداد سوال‌هایی که عموما منطق ندارن. نه نه، کجا شاید- میتونن که خریدار باشن شاید برای چیزهای مثلا برای نمایش. شاید کبوترها میموندن و مثلا غذا میدادن کبوترها رو که این به چیز باید نمیکردن که اینجا گپ نیست که پرهایشون بعد چی کلون میشد بود. یکتاش خیلی میتونم فکر کنم پرنده پر شکل بعد چی میشد یکتاش همین پار کار در شلپ استفاده بودن دیگرش اگه як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад جناب راوی به این سوال کوشش میکند ارشاد سلیمانی جواب دهد. маромад иршод خب جواب ما کوشش میکنیم که با مساعدت شما با جواب درست برسیم хуб از بس که در فرانسه یک رسم بود و مردم فرانسه مردم بسیار مودگرا بودن آنها در همون به اصطلاح کلاه یا شلپی که داشتن بیشتر زنها از پر پرنده ها چی میکردن برای زیب و زینت استفاده میکردن فکر میکنیم که با اون خاطر این پرنده ها را نگاه میداشتن که وقتی که همون مهمان ها می آمدن وقتی که این پرنده ها مثلا به اونا دان میدادن یا به پرواز که می آمدن اونا انتخاب میکردن که پر چی پرنده ای را برای همون کلاهاشون انتخاب کنن хуб ин фақат барои ҳамин буд масалан шумо дар бораи фаронса гуфтаед инҷо ин нависанда худаш нависандаи фаронсавӣ аст ки барои масалан баъзе аз маҷаллаҳои ва муаллифи чанд китобу асарҳо ҳам аст барои баъзе маҷаллаҳои замонавӣ менавишт پر ва ин масалан дар як ҳодисаро дар Афина нақл кардааст яъне гуфтааст ки масалан як дар Фаронса дар баъзе ҷоҳои дигар низ баъзеҳо ҳамин паррандаҳоро бо ин мақсад дар хонаҳошон нигоҳ медоштанд вақте меҳмони зиёда даъват мекарданд рӯи ҳавлӣ о паррандаҳо ба парвоз меомаданд ва чӣ мешуд مراسم دامدهی خب چند وریانت دیگر میتونه باشه хуб یکی از این از جمله مثلا پر ما میدانیم که در همین تاریخ فرهنگ و مدنیت همچون وسیله نوشتن یا آلت نوشتن هم استفاده میکردن масалан кафтарбозо ё оное ки дар хонаашон парранда доранд инҷо маҳз паррандаро бо ин мақсад истифода намебаранд мо бо ин мақсад чизҳои дигарро истифода мебарем аз паррандаҳо истифода намебарем ё намедонем ё зарур намешуморем ин чиза аммо ба ҳар сурат инам як идеяи ҷолиб аст ки он ҷо ҳамон пари паррандаҳо кор меояд яъне ки онҳо бояд ҳатман калонтару васеътари паҳну зеботар мешуданд барои мисол баъзе аз ин гуна парранда оное ки парранда доранд ин парҳоро мечинанду кадом як корҳои дигар анҷом медиҳанд аммо барои ин кор баръакс бояд зеботар мешуду зиёдтар мебуду таъсираш бештар мешавад хуб ба чӣ мақсад истифода мебаранд ин паррандаҳоро خیلی پر پرنده و پر زدنش میتوند که یک چی میگن هرچند زیاد منطقی نیست شاید چی میکرد شمال میداد سلقینی را تامین меовард سلقینی را تامین میکرد شاید همین باشه хуб иршуд хеле наздик омадин хеле از این دیگه نزدیک نمیشه аз ин дигар наздик ҷавоби дуруст аст агар гӯед ки ин ҷавоби охиртон аст ман ҷавоби дуруста пешниҳод мекунам خب با هست وریانت دیگه باشه шумо як дақиқа барои фикр карданам дорен албатта агар хоҳед истифода бубарен агар не барои кадом саволи дигаре мегузорен خب خیلی همون دیگر آخران وریانتی از همه سادهش میماند که همون دان میدادن اینا پر میزدن و ذوق میبردن اگر شمال نبود акс мегирифтанд баъд ҳам шамолу ҳам акс мегирифтанд не мисли он ки мо баъзан кабутарҳоро маҷбур яъне ки ба ҳаво мехезонем ки суратгир акси зебое бигирад کبوترهای شهر خوشم بود عکس شاید عکس هم باشه چون хуб ин ҳама ҷавобҳотро қабул мекунем ҳам аксгириву ҳам салқиниву ҳам намедонам килку ҳар чие ки гуфтем ҳамаша қабул мекунем ба хотире ки дили мо пур аст ки дар ин миён ҷавоби дуруст нест яъне ки пари паррандаҳоро мегирифтанд бо атру гулоб тар мекарданд ва вақте ки меҳмонот рӯи ҳавлӣ ҷамъ мешуданд паррандаҳо ба парвоз меомаданд ва ҳамо як накҳат як бӯи хуш
дар ҳавлӣ паҳн мешуд. тамом. Дигар бо ин мақсад истифода мебурданд ҳамин паррандаҳоро. саволи рақами 2. мо як пешниҳод дорем ки баротон саволи нав пешниҳод кунем ё яке аз саволҳоеро ки гурӯҳи пеш аз шумо бозӣ карду саволҳоро бидем. чӣ хел аст назартон? надоштем иштирок. ин гуна таҷрибаро мо надоштем ва саволи нав баротон пешниҳод кунем ё саволе ки шумо намедонен аз тиме ки пештар аз шумо бозӣ кард ва ҷавоб наёфта буд. не бигзор ҷаноби ровӣ саволи ҳар кас барои худаш бошад. ин аз рӯи саволи нав пешниҳод. рӯи одобам нест. не мо баъзе пешниҳодҳои дигар ҳам дорем. масалан ба қарибӣ дар рӯи мизи шумо пайдо мешавад як конверт ки ном дорад саволи такрорӣ, як конверт ки имкони занги телефонӣ дорен. хуб хулоса бо баъзе тағйиротҳои дигар дар ин ҷо ҳаст ва фикр мекунам ки ҷолибтар мешавад. ман саволро баротон пешниҳод мекунам аз Дилшод Ашуруф аст, аз тамошобинон, аз бинандаҳои мо. дар бораи як сайёҳе навиштааст ки аз Фаронса як бозича мехаранд. ин акси ё ҳамон бозича манораи Эйфел аст. хуб мисли он ки ҳама сайёҳои корро анҷом медиҳанд. вақте ки бармегарданд як чизе, як рамзе аз он кишвар меоранд. хуб хосаи сайёҳ ҳам меорад ба хонааш ва хуб вақте ки мекушояд тӯҳфаро мекушояд камакак нороҳат мешавад. чаро ин сайёҳ баъди он ки баргашт, баъди он ки ин тӯҳфаро дар хонааш кушод, як каме нороҳат шуд. чӣ чиз ӯро нороҳат кард? чиро дид? чӣ пеши назараш омад? хуб марҳамат фикр кунед. мумкин ягон чизи нозик буде ки шикаст ягон чизи бай бошад. шикастане ки намоде худам. не охир мисол гӯш кунед. ҳатман ӯ як чизеро дар ҳамон Эйфел бояд мешуд ки медиду надид. вақте ки дар ҳамон чиз дид баъд нороҳат шуд. чӣ чиз будам? ё ки аз реал ё зебутар ё Ё баттар буд. Эйфел чӣ дорад ку лифт. шояд ҳамин лифте дид ки метавонист боло Париж бинад. набаромад. набаромад лекин баъд зиқ шуд ки ҳайфи аз фурсат каме аз дур дидам. рӯзу сайёҳ аст ки сайёҳ сайёҳ ва ҳарфи а дид а баъд осмона вай кардам стора бой вай кардам. не мумкин ки масалан баъзе чизҳои дурбинҳои ва чизи Эйфела диду ё метавонист ресторане ки дар осонаи чандуми вай аст баъд ҳамонҷо хӯрок нахӯрд. яъне ин ба ҳамон ё лифт ё чизо ягон чизе. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста ки ҷо медиҳад. ҷаноби ровӣ саволро такрор кунед. савол аз Дилшод Ашуруф аст, аз бинандаҳои мо. дар мавриди як сайёҳе навиштааст ки Фаронсаро тамошо мекунад, Парижро тамошо мекунад ва ҳамчун рамзи хотира аз он шаҳр як тӯҳфа мехарад, як армоғон. и шакли ҳамон ё манораи Эйфел буда варианти тӯҳфааш, армоғониш меорад ба хонааш ва вақте ки мекушояд як каме нороҳат мешавад. чиро дид ки нороҳат шуд? ба ин савол ҷаноби ровӣ Шералӣ Ризои анҷом медиҳад. ҷаноби ровӣ манораи Эйфел яке аз рамзҳои бисёр шинохтаи Фаронса аст, бахусус Париж. ва ба гумони мо вақте ки сайёҳ ба хонааш омад, тӯҳфаро кушод ва дид ки ё варианти а ин манора лифт дошт ки аз тариқи он ба болои манора баромада тамошо кардан мумкин буд. варианти б ин
дар худи ҳамин манора шояд ягон ҷои истеъмоли хӯрок ҳам буд ки метавонист аз он ҷо истифода барад ва панорамаи Парижро тамошо кунад. Ба ҳар сурат ин чизе аст ки ба худи сайёҳ азбаски сайёҳ аст вай наметавонад тамоми чизое ки дар ҳамин манора аст донад, вале аз бозича аз наздик вақте хона омада дида ҳасрати аз байн рафтани фурсати муносибро дошт ва барои ҳамин нороҳат шуд. хуб, ду вариант пешниҳод кардем ва як чиро дид ва ҳардушам вобаста буд ба чизе, ба шакле, ба намедонам ашёе, мисли он ки лифт гуфтем, хуб ё тарабхона. Аммо ин ҷо гап дар бораи кадом як ашёву чизе ки дар бозича буд дар ин бора намеравад. ин ҷо як ҷумларо дид, як ҷумларо дид ва камакак нороҳат шуд. номи амон made in China чӣ? дар чин сохта шудааст. ҳамина боиси нороҳат шудан? бале, гуфт ки ман аз Фаронса як кодуи чинӣ овардам. ҷавоб комилан дуруст аст. ҳамин буд ҷавоби. яъне вақте ки тӯҳфаро мекушояд мебинад ки дар чин истеҳсол шудааст, каме нороҳат мешавад ва хуб яке сайёҳа бовар кунед ҷаноби ровӣ, ин сайёҳ ман будам, барои хотири ман аз Париж овардам як чанд коду. ин ягон ҷои шӯхӣ нест, ин воқеият аст. ман чанд манораи Эйфел овардам ва дар зери онам made in China навишта шудааст. ва ҳамин эҳсос дар шумо пайдо шуд, не? Нороҳат не, шудед? ман нороҳат нашудам, вале ба ҳар ҳол ба ёдам омад ки ҳамчун чиз буд. вохирам агар касе дар Нью-Йорк ҳам буд, ҳамон мағозаҳои армоғону тӯҳфачаҳо, аксарияти ҳамон тӯҳфачаҳое ки ҳастанд, истеҳсоли чин ҳастанд. шояд сифаташ камакак хубтар, вале ба ҳар сурат истеҳсоли чин ҳастанд. саволи рақами 1. дар гузашта, дар қадим, дар Фаронса як жанри эҷодиёти даҳонӣ бисёр маъмул буд, ки дар он шунаванда ба нафаре ки ин нақл мекард савол пешниҳод мекард, вале ҷавобҳоро бо тарзи дигар мегирифт. яъне мустақиман ҷавоб не, бо тарзи дигар. шумо гӯед ки чӣ ном дошт ин жанри қадимаи фаронсавӣ? савол фаҳм аст? такрор кунед. як жанри қадимаи фаронсавӣ аст. як жанри бисёр маъмули эҷодиёти даҳонӣ буд, ки дар он шунаванда ба нафаре ки нақл мекард ҳамон чиро, ба ҳамон ноқил савол пешниҳод мекард, вале ҷавобро яъне ба тарзи дигар мегирифт. яъне бевосита дар шакли ҷавобҳое ки масалан шумо оли пешниҳод мекунед дар ин шакл не, тарзи дигар. ба ҳар сурат ин як жанри эҷодиёти даҳонӣ буд. шумо гӯед ки чӣ ном дошт он? ва ин лақаби як қаҳрамони комикс ҳам ҳаст. хуб, агар таваҷҷӯҳ кардеду тамошо кардин, лақаби як қаҳрамони комикс ҳам ҳаст. марамад як дақиқа вақт барои фикр кардан. гӯш кунед, яке аз жанрҳое ки ҳаст, вақти савол метиҳӣ ва ҷавобҳои масалан яке намуди пантомима мекунад, ку намена ба чиз нишон метиҳад, ба имо.
نه گوش کن یکی از وارنت فکر کنید با چی وارنت میم اجاره میکردیم میم نه بو گوش کن همین کومیکس کی تماشا کردن گروی کومیکس باید برید چیکار گروی کومیکس فرانسوی نه خو یکی از کومیکس ها نمیامده دوران چیکار میکنن طریق سرود میتواند باشد. این طریق سرود نه این سوال میدون پانتومیما سرود درست تروبادور با چی پانتومیما یگان یه طریق سرود باشد در کومیکس چی میکنن کومیک یکی از کومیکس گفت کومیکس چی میتونه باشد فکر کنید پاسخش سوال نمیدونم یک دقیقه وقت شما سپاری شد مرامت سردار دسته کی جواب میدهد به نظر ما جناب راوی وقتی که سوال میداد چیز و اون چیز کوشش میکرد که با ایما و اشاره نشون داد اینو پانتومیم میگن در چیز یعنی نه با سخن بلکه با همین اشاره ها همون نشون میدن یا میم همین میگن گونه قهرمانی کومیکس هم هست که پانتومیم نام داشته باشد پانتومیم نمیدونم که ما فانتوم هست ممکن باشد شاید فانتوماس باشد همون خوب نمودی چیزی اجابه قبول کنم بله پانتومیما گروهی مینو بله خیلی فانتوماس هم از همون فانتومیم گرفته خب ولی خانه حساب تغییر مییابد دوستان حساب تغییر مییابد یا با این طرف یا با اون طرف جوابتان درست است ریکاشت نام دارد این ریکاشت و این همین گونه یک چیزی بسیار عجیب است این یک ژانری ایجادیاتی مثل که ایجادیاتی دهانی خلق زبانی روسی قدگر بگیم старофранцузский жанр устного творчества саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол шумо дар бораи хатсайрҳои нақлиётӣ маълумоти зиёд доред умедворам ҳар гуна хатсайрҳо ҳастанд парвоз намедонам бо қатора бо автобус бо киштиҳо намедонам обӣ хуб тасаввур кунед гонконг хатсайр автобус аз як нуқта то нуқтаи дигар 5 соат ҳаракат мекунад вале баъзеҳо ин автобусро ҳамчун як кӯмакрасони худашон истифода мебаранд яъне ки дар як кор барошон кӯмак мекунад киҳо ҳастанд чӣ истифода мебаранд аз ин автобус чӣ манфиат мебинанд чаро ҳамеша аз ин автобус истифода мебаранд хуб автобусе ки ҳамон миёни ё фосилаи хатсайр 5 соат аст марҳамат агар савол фаҳм аст фикр кунед جناب راوی کوشش میکنیم به این سوال پیش از مهلت جواب بدیم زیرا دیگر راهی برگشته به نظر ما این از سببی که خطسیرها خیلی طولانی هستند و مثلا مردمی اونجا که جای خواب ندارد یا نمیتونه در یک مهمانخانه حاصلش کند همون رو برای خواب رفتن استفاده میبرند تا اینکه مثلا در این 5 6 ساعت خواب مثلا یا براحت خواب رود و بعدا باز پای کار دیگر شود چرا باید فقط مردمی بی خانوادار نه حتی خانوادارها هم میتونند مثلا برای رسیدن به خانه تا رسیدن به خانه میتونن مثلا استفاده در این اتوبوس خواب رود برای خواب روی استفاده برند در خانه بعد چیکار میکنند دوستان کار میکنن یگان در خانه بسیار چیزهای دیگر هستند خوب سیاح‌ها باشن که سیاح‌ها که تماشا میکنن بله میبینم که فکرو دیگر شدن دوستان نه به هر حال نه سیاح‌ها معلوم است که در خط از اتوبوس استفاده میبرن این استفاده مستقیم از اتوبوس است که سیاحان میروند و آهسته تماشا میکنند لیکن در اینجا از سببی که شما وقت طولانی و چی بهتر است که برای خواب استفاده ببرید و چیزی خوب هم هست 5 ساعت از خوب میری از خوب سیر میشوی در 15 دقیقه طریق مترو با به جای کار گشته می‌بری خوب این
ҷавоба мо қабул мекунем. он чӣ ки пештар гуфтам, хонухо дигар табло бояд иваз шавад. ин дафъа ба манфиати шумо. ҷавоб дуруст аст. яъне ки аз ин хатсайр нафароне истифода мебурданд ки хеле заҳматкашанд, аз андоза зиёд кор мекунанд, вақти хоб надоранд ва то нуқтаи даркорӣ расидан дар автобусҳо хоб мераванд ва ба ҳамин мақсад истифода мебаранд. саволи рақами 8. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тасаввур кунед ки аввали асри гузашта Лондон ва дандонпизишкон, ҳуҷраи кории онҳо як таҷҳизотро онҳо бо ду мақсад дар ҳуҷраи коришон баъзеи онҳо нигоҳ медоштанд. як таҷҳизотро бо ду мақсад нигоҳ медоштанд ки мақсади аввал бевосита ба беморон, мақсади дуюм ба дигарон иртибот дошт. шумо гӯед ки ин чӣ таҷҳизот буд, чӣ кӯмак мекард ба намедонам оное ки муроҷиат мекард ё ба худи он стоматолог ва барои дигарон чӣ чиз меовард ё чӣ зарур буданд? марамат стоматолог гравид як мақсад як дақиқа фикр кунем. ойнаи стоматология ҳаст. ҳам метавонӣ барои дидани дандони чиз бевосита барои чӣ лозим аст. худи стоматолог ки мебияд бу барои як кас меҷоз метавонад як рӯша нигоҳ кунад, як тозагӣ чиз ҳамин ойначаҳои чизе ки дар стоматолог бошад ку барои дидани дандонҳо оптимум бошад, метавонад бошад. не беморон баро инҷа таҷҳизот не ми бача бисёр чизе тарик не агар таҷҳизот ки хошпис ҳам бевосита ҳам барои бемор ҳам барои чи аст. ҳамин стоматология кия ё патсиента ё духтура ҳамин ойнача ҳаст. агар ҳам вақт тушаб шуда гап барои дидани эҷа густас як ҳам барои бемор истифода мешавад, ҳам барои дигарон, ҳам барои дигарон безон барои як духтурҳо гуфтааст стоматолог. ҳагӯш гинеколог агӯ намешад ко стоматолог камтар ба обрӯтар аст. ӯ ҳам доранд ойначаро барои дидан. аввали асри 20 гуфта истоданда у давраи таҷҳизоти чиз кам буд, вале ойна барои дидани дандон буд ва оно ҳамчун метавонад кас барои дидани чизи худашон истифода барад. боз надодам акка. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? чӣ таҷҳизот буд дар ҳуҷраи стоматолог? ҷаноби ровӣ хуб, ба ин савол Нуриддин Муъминзода ҷавоб медиҳад. марамат. гарчанде ки ман аз аввал мехостам ҳамин як гузинаи аз ҳама осонтарин анбурро интихоб кунам, вале ҳамкасбон рафиқон мана гуфтанд ки не, ба фикри дастаи мо ин ойна ҳаст, яъне ойначаи ойна аст. бале фаҳмо ки барои масалан нафаре ки дар дохили утоқ ҳастанд мебинанд бисёр барои онҳо аҷоиб аст ки ҷои кандаи дандоне ки канда шудааст чӣ шакл дорад, вале барои нафаро ки дар берунанд чӣ манфиат дорад ойнае ки дар даруни утоқи духтур гузошта шудааст? дар он замон муҳтарам ровӣ ойна камёб буд ва ба фикри мо ойна барои ҳама кас дар кор мешад. яъне онҳо ворид мешуданд мегуфтанд доктор бубахшед як дақиқа ман худамро дар ойна бубинам. як ойна тура бале. хуб, ин ҷавоб қабул аст. бар сурат ойна дар тиб баъзе нақша иҷро кардааст. ойна, соат, ин чизо дар вақти амалиёти ҷарроҳӣ истифода шуданд. воқеан ҳам ин гуна далелҳои таърихӣ ҳастанд. аммо дар саволи шумо ҷавоби дуруст ин граммофон буд. граммофон барои мусиқии роҳат дар дохили ҳуҷраи дандонпизишк ва вақте ки додувои бемор сар мешуд садоша метавонистанд камакак баландтар кунанд то маризони дигара натарсонанд. ин воқеан граммофон буд ва ҷавоби дуруст ҳамин буд.
саволи рақами 12. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар манбаъҳои таърихӣ омада ки ҳанӯз асри 6-7 ин гуна дар баъзе ҷо ҳатто навишта шудааст ки пеш аз милод, дар баъзе ҷо хуб ки дар замони хеле пештар. барои мисол юнониҳо ва бо баъзе намояндаҳои халқиятҳои дигар аз он чиз истифода мебурданд. бо гузашти солҳо ҳамон чиз такмил ёфт, дигар шуд. дар асрҳои 18 ва 19 хеле маъмул шуд, қариб ки ҳама доштанд ва таваҷҷӯҳ ба он зиёд шуд. ҳатто дар ғарб барои омӯзиши истифодабари он курсҳо ҳам кушода буданд ва айни ҳол аксаран занҳо аз он чиз истифода мебаранд. аммо қаблан он чиро асосан мардҳо истифода мебурданд. гап дар бораи чӣ кадом таҷҳизот, кадом ашё меравад ки дар хонаҳо истифода мешавад. марамат бе истифодаи вақт ҷавоб медиҳем ё аз вақт? марамат як дақиқа вақт дорем фикр кунед. ҳамин парик бештар буд дар юнон аз чӣ месада аз водрасту чӣ мекарданд аз фушту чӣ баъдам 15-16 ки хеле ҳама парик доштанд. 17-18 мардҳо ва мекарданд аз сабаби ки бемории сифилис бисёр буд ҳама кам мешуданд. ва баъд чиз ҳоло ки камтар шуд занҳо ҳамин парик аст. ба истилоҳи мо гӯем ки тоҷики худмо моҳисуниш мегӯянд, эрониё кӯлагесу мегӯянд. коркар кор мекунад. ҷаноби Ровӣ, як бор савол такрор кунед. ҳоли вақт тамом шуд, баъд ки тамом шуд, ҳама гӯш кунед. ба ғайр аз вай, ҳамин чизе ки қадимӣ бошад пеш аз милод, дар Миср ҳам мекарданд, ки парикҳои кӯҳна ки дар Юнон ҳам мекарданд. дар хона буд? занҳо бисёр истифода мебаранд гуфт. ҳозир занҳо парик аст. лекин бештар мардҳо истифода. О, ҳам парик аст. Кӯлагесу. акин ягон хурд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ба ин савол ҷаноби Ровӣ Шералӣ Ризоён ҷавоб медиҳад. марамат азбаски шумо чанд ривоятро инҷо гуфтед, якум Юнон, дуюм Аврупо, сеюм асрҳои 17-18 ва ба гумони дастаи мо албатта посухҳои гуногун ҳам ҳастанд. ин парик аст. парик ва мӯи сари сунъӣ, ороиш додани симо, чунки агар бинем дар фарҳанги аврупоӣ тамоми ходимони давлатию нависандаҳою умуман мардуми аҳли фаҳм аз парик истифода мекарданд ва ин як масалан дар баъзе аз вазифадоро масалан судяҳо ё канслерҳои донишгоҳо чиз бояд ҳатман аз замон моҳои сунъӣ дошта фаҳмо. лекин баъд чаро мо гуфтем ки он таҷҳизот гуфтем? мешавад мӯи сари сунъиро таҷҳизот гуфт? акнун аз рӯи теъдоди саволҳое ки шумо пешкаш мекунед, дар зери мафҳуми таҷҳизот метавонад аз хома то автомобил ва поезду самолёт ҷо шавад. барои ҳамин бисёр чи аст, як чизи бисёр умумӣ аст, я душвортар аст ёфтан. ва ҳоли як занҳо асосан аз он истифода мебаранд, лекин мардҳо ҳам бо он кор карда метавонанд. масалан ҳоли ягон хел курс барои мо дигар дар кор нест, метавонем медонем ки чӣ хел кор мекунанд. ва ҳоли шаклҳои такмилёфтаву замонавияш ҳаст ки комилан бехавф ҳам ҳаст. ҳатто поку масалан дар гузашта истифодаи он чиз барои занҳо камакак хавф дошт. охир ин занҳо ки чун нозуктар ҳастанд, барои онҳо истифодааш хавфноктар буд ва барои ҳамин мардум бо он кор мегирифтанд. ва баъдтар ки дигар намунаҳои беҳтару хубтару сабуктару намедонам бехавфтар пайдо шуданд, дигар ин кор аксаран кори занона шуд. поку ҷавоби шумо ин ё парик ё поку. ё поку ҳам устура аст. чи аст? хуб бери ҳамон чизе ки барои хулоса барои мӯй аст, ё мӯи сунъӣ аст ё ҳам гирифтани ҳамин мӯй аст. хулоса ба мӯ рабт дорад. бале хуб ҳам поку устура. қабул аст ҳама вариантҳо? вариантҳо дуруст нестанд. Шералӣ дуруст нестанд. вақте гуфтам вазнин буд ба ёдатон наомад чи?
ҳамон таҷҳизоти дарзмол аз солҳои пештар мо ҳам доштем. Агар олӣ бубинед чӣ хел вазнин будро дар оташ гарм мекардан ва барои ҳамин ин корро мардҳо анҷом медоданд. Дарзмол ва намунаи бехатараш ин аст ки вақте ки ҳатто рӯи намедонам палосу рӯи гилем меафтад, ҳоли ҳамин гуна бехавф аст, почаҳо пайдо мешаванд ва намегузоранд ки ҳатто сӯхтору сар бизанад. Ин намунаҳои бехавфи онам ҳастанд ва дар гузашта мо ҳам дар осорхонаҳам ҳолиам дорем ва ин хеле вазнин аст ва бо таш гарм мешуд ва ин корро бояд ҳатман мардҳо анҷом медоданд. Хуб, бар сурат дар маҷмӯъ бозитон хуб буд. ман саймона изҳори ташаккур мекунам ва фикр мекунам бинандаам аз ин саволу ҷавобҳову раду бадалҳо роҳат доштанд. ташаккур ба муаллифони саволҳо, ташаккур барои шумо, ташаккур барои бинандаҳои азиз. гурӯҳи Мину буд. То суҳбати дигар, Субҳон Ҷалилов будам. Комёбу муваффақ бошед.